вақте бо яке монданӣ нестед, ба умедаш накунед, чу дил шикастан гуноҳ дорад. тарона бахшида мешавад аз номи Шукрона ба дӯст писараш Муҳаммад. Шукрона бо дили пур аз хуну чашмони пур аз ашки худ қисса ва гузаштаи талхашро бароям баён кард. ӯ аз боварӣ, аз вафодории худ ва натиҷаи талх дидан ба ивази кулли сабру таҳаммулҳояш бароям бо гирья ҳарф зад. ман дар шаҳри Норак зиндагӣ мекунам ва моҳи январи соли 2019 нохост як ҷавони ҳамсояамон бо номи Муҳаммад бароям шумораи телефонашро фиристод ва бо ҳамин оҳиста оҳиста мо бо ҳам суҳбатро шурӯъ карда якдигарро дӯст доштем. ман воқеан дӯсташ доштам, вале ӯ бошад дӯстам надошт ва ҳатто ин муҳаббатамро қадр ҳам накард. хулас ӯ ҳамеша бароям ваъдаи мондан ва хонадоршавиро медоду маро ба умед карда дар қалбам ҳазорҳо орзуро мепарварид ва бо ҳам аз ояндаҳо, аз орзуҳо ҳарф мезадему бо қалби шоду як ҷаҳон самимият ба ҳам такя мекардем. ӯ мегуфт кулли хонаводаамон аз дӯст доштану ҳарф заданам бо ту огаҳанд ва ман бошам бовар карда бо ҳазорҳо ҳавасу орзу ҳама кори хона ва ҳатто пухту пазро низ меомӯхтам, чу ӯ мехост дар оянда ба иҷрои хизмати падару модараш машғул бошам. хулас бо ҳамин аҳвол аз байн 2 сол гузашт. мо ҳар рӯз бо ҳам ҳарф мезадем. миёни мо нофаҳмие набуд. ҳамаш дар ибтидо хуб буд. аммо баъди 2 сол Муҳаммад тамоман тағйир ёфт. ӯ дигар инсон шуд. рафтору гуфтораш, хислату муомилааш бо ман тамоман дигар шуд. аҳамият намедодаги инсон гашт. оҳиста оҳиста ба зангҳоям ҷавоб намедод ё ҳарфи қабеҳ мезад. ӯ шурӯъ кард ҳақорат карданро. гӯё вақте бо ман ҳарф задан надошт. ҳар вақте ки барояш занг мезадам то аз ҳолу аҳволаш бохабар бошам, гӯшиашро намебардошт ё кор дорам гуфта қатъ мекард. ҳамеша ибтидо ман занг мезадам, ман рашк мекардам, ман меҳрубонӣ мекардаму дӯстат медорам мегуфтам. вале аз ҷониби ӯ бошад ҳеҷ посух ё рафтори хубе набуд. вале бо вуҷуди ҳамаи ин бозам сабр мекардам. фикр мекардам ҳамааш хуб мешавад. вале на. ин мани сода будам ки худ ва ишқамро беқадру зери по кардам. дар зиндагиам ӯ аввалин нафаре буд ки канораш самимӣ хандидаму барояш талх гиристам. аввалин нафаре буд ки самимӣ дӯсташ доштаму чӣ будани муҳаббатро дарк кардам ва ба хотираш хеле дард кашидам. хулас аз ӯ як хотираи хеле хубу боқӣ хотираҳои талх дорам. санаи 13 октябр рӯзи вохӯриамон буд. хотирмонтарин санаи зиндагиам. вале ин шодиву нишотам дер давом накард. якам нагузашта аниқтараш санаи 29 октябр мо ба ин муҳаббати 2 солаи худ пурра хотима бахшидем. якам нагузашта бародараш бароям хабар дод ки гӯё Муҳаммад духтареро фотиҳа карда бошад. мани сода ба ин ҳарфи бародараш
бовар накарда аз худаш пурсон шудам. аммо ӯ бошад боз ҳам рад кард. бозам дурӯғам карду маро нахост. дилам пуру хотирам ҷамъ буд, агарчи ҷудо будем. вале кори тақдирро бубин ки як рӯз бо ҳамроҳии ҳамшираҳо барои гузарондани ваксина ба хонаашон рафтем. модараш ки маро медонисту мешинохт қасдан назди ман аз фотиҳа шудани муҳаммад ҳарф зад. ҳамон ҷо бо шунидани ин хабар ва ҳақиқат доштанаш дасту поям шикасту қалбам гӯё тика тика шуд, ки он дарду сӯзиши қалбамро худам медонистаму худованд. ман ҳанӯзам дӯсташ медорам бо вуҷуди кулли рафторҳояш. вале ҳайронам ки чаро қалбам аз ишқи ӯ сард нашуд. охиру агар дӯстам медошт бо ман мемон, вале ҳазорҳо баҳона ҷуст барои рафтан. маълум ки дӯстам намедошт. бо вуҷуди оне ки хеле дурӯғам карду миёни роҳам гузошт, ҳанӯзам дӯсташ медорам. вале ман аз худам нафрат дорам барои ин дӯст доштану бовар карданам. ман аз фикру аз ғами зиёд ба бемории зоб гирифтор шудам. чашмонам хира шуданд. қалбам хаста шуду кулли орзуҳоям барбод рафтанд. хеле сахт аст. марги эҳсос хеле сахт аст. ман дигар ба касе бовар нахоҳам кард. касеро дӯст нахоҳам дошт. чун қалби инсон як бор мешиканад. ман ишқи аввалину охирини худро аз даст додам ва ин қалби шикаставу хастаи худро дигар ба касе бо боварӣ нахоҳам дод. бо вуҷуди ҳамаи ин рафторҳояш барояш хушбахтӣ мехоҳам хушбахт бошаду ин рафторҳоеро ки бо ман кард асло такрор накунад. ва намехоҳам худованд ба ивази дурӯғҳояш товонашро боз пас бигирад. бигзор хуб бошад, хушбахт бошад. ӯ 2 сол бо эҳсосам бозӣ карду дигареро гирифт. эҳсосаш, ҳарфҳояш, ваъдаҳояш ҳамаш дурӯғ буд. вале бигзор, ман мисли ӯ сангдил нестам ва барояш дуои хайр хоҳам кард. хушбахт бош.